Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар имрӯза навор барои шумо аз ҳама тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои ҳамин дӯстон моро бо лайк дастгирӣ кунед. Мо боша хиди ҳозир наворро оғоз мекунем. Дӯстон, доруҳое ки шумо айни замон дида истодаен доруҳои гиёҳӣ ва оригинал аз ширкати Шифофармо мебошанд. Ана ин Трибулусу 3 дар 1 барои хунукзадагӣ барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметонанд. Капсулаҳои самиюван барои фарбешавӣ, равғани донаи каду, равғани хилба, равғани усма, равғани сиёҳдона, миноксидил барои риш мӯйсарбарорӣ ва ҳамчунин доруҳо барои дарди меъдаву рӯда, дарди мушакҳо ва дигар намуди доруҳоро аз ширкати Шифофармо дастрас карда метонед. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва агар ки скидка гирифтан хоҳед, пас ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. шаби гузашта маросими вазнкашӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC Fight Night имшаба баргузор гардид ва бояд гуфт ки дӯстон, маросими вазнкашӣ хеле гарму ҷӯшон буд. Дар ин турнир ҳаст чанд муҳорибае ки мо ба шумо тавсия медиҳем ки онҳоро тамошо кунед, чунки ин муҳорибаҳо ваъда медиҳанд ки беҳтарин муҳорибаҳо шаванд. ҳозир боша биён муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем. муҳориба дар вазни 57 килограмм ситораи лондонзодаи Доғистон Муҳаммад Мокаев бо рекорди 6-0 зидди Коди Дарден бо рекорди 12-3. муҳориба дар вазни 61 килограмм Ҷек Шор бо рекорди 15-0 зидди Тимур Валиев бо рекорди 18-2. муҳориба дар вазни ним вазнин Никита Крилов бо рекорди 27-8 зидди Пол Крейг бо рекорди 15-4. муҳориба дар вазни сабук Ҷай Гербет бо рекорди 11-3 зидди Илия Топурия бо рекорди 11-0. муҳориба дар вазни сабук Казула Варгас бо рекорди 12-4 зидди ситораи нави UFC Педи Пимблен бо рекорди 17-3. муҳориба дар вазни ним сабук Арнолд Ален бо рекорди 17-1 зидди Дэн Хукер бо рекорди 21-11. ва албатта ки муҳорибаи асосии турнир, муҳориба дар вазни вазнин Александр Волков бо рекорди 34-9 зидди Том Аспинел бо рекорди 11-2. хотиррасон мекунем ки турнир ин бегоҳ, яъне бегоҳи 19 март аз соати 20:30 ба вақти Москва ва 22:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 23:00 ба вақти Москва ва 1:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. пахши мустақими ин турнирро дар телеканали Матч ТВ ва телеканали Матч Боец тамошо карда метавонед. ҳамчунин ссилкаи пахши мустақими бепули ин турнирро мо дар телеграм-канали Паҳлавон мегузорем ва шумо метавонед даромада ба ҳазур тамошо кунед. ҳамчунин мо ҳамаи ин муҳорибаҳоро баъди турнир дар телеграм-канали худ мегузорем ва шахсоне ки пахши мустақимро тамошо карда наметавонанд, шумо метавонед рӯзона дар телеграм-канали Паҳлавон ин муҳорибаҳоро тамошо кунед. ссилкаи телеграм-канали Паҳлавон дар описание ва дар якум комментарий закрепида. ситораи UFC Конор Макгрегор муҳорибаи навбатии худро дар вазни нимёна зидди чемпиони ин вазн Камаруддин Усман гузарондан мехоҳад. оиди ин чиз худи Наториус дар охирон интервюи худ хабар дод. ба наздикӣ ман аниқ мекунам ки дар кадом вазн баромад кардан мехоҳам. ман боварӣ надорам ки ба вазни сабук бармегардам. ба ман вазни нимёна маъқул аст. ман вақтҳои гузаштаро ба ёд меорам, вақте ки ман дар вазни нимёна баромад мекардам. махсусан дуюм муҳорибаи ман бо Нейт Диаз ва муҳорибаи ман бо Ковбой Сероне. ҳамон баромадҳои ман беҳтарин буданд
ва бар замми ин ман тамоман вазн кам накарда будам. Айни замон назари ман ба муҳорибаи унвонӣ зидди Камару Усман аст. ин чиз бозгашти ман мешавад, чунки боз вазн кам кардан барои ман маъно надорад. ман аллакай дар вазни сабук чемпион шуда будам ва баъди чемпион шудан ман дар он ҷо баромад карданро идома дода будам. аммо ҳозир ман худро калон ҳис мекунам, худро солим ҳис мекунам. ман қувваи хеле зиёд дорам. ман баъди осеби вазнин бармегардам ва худро азоб доданӣ нестам. ва боз ман ба ғалабаи худ дар муҳориба зидди Усман боварӣ дорам. Усман гӯштингири каҷ танҳо як ҷеб дорад. ӯ усулҳоро истифода бурда наметонад. ӯ ба ман чӣ кор карда метавонад? дар куҷо хатар аст? ман хатарро тамоман намебинам. граунд энд паунди ӯ хеле суст аст ва боз ӯ аз ман як сол калон аст. ба ҷаҳон чемпион дар 3 вазн дар кор аст. ҳоло ягон кас ба монанди ман дар 3 вазн 3 нокаут оформид кардагӣ нест ва ягон кас дар 3 вазн чемпион шудагӣ нест. чӣ гуна ки ин корро ман мекунам агар ки ба ман ин муҳорибаро диҳанд, гуфтааст Макгрегор. ва дӯстон, ин суханҳои Конор Макгрегор диққати бисёри ҷангварҳои UFC-ро ҷалб кард. масалан ситораи UFC Ҳамзат Чимаев акси худро бо Даррен Тил гузошта ба Макгрегор муроҷиат карда чунин навишт: Конор Макгрегор, агар ту баргаштан хоҳӣ, пас мо тайёрем ки ба ту кӯмак кунем. мо туро дар лагери тамринии худ интизорем, навиштааст Чимаев. боз ба Макгрегор чемпиони вазни нимёна Камаруддин Усман ҷавоб дод: бачаҳо, шумо дар қафас саҳнаи қотилиро дидан мехоҳед, навиштааст Усман. хотиррасон мекунем ки Конор Макгрегор дар вазни нимёна 2 муҳориба гузарондааст, зидди Нейт Диаз ва зидди Ковбой Сероне. ва бояд гуфт ки дар муҳориба зидди Сероне Макгрегор дар сонияҳои якум раунд ғалаба ба даст оварда буд. дӯстон, ба фикри шумо Конор Макгрегор зидди Камару Усман шанси ғолиб шудан дора ё не? метавонед фикротонро нависед. дар канал обуна шавед. то боздид хонободу сарбаланд бошед.